салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам. Ман Мубориз Аҳадов. Шумо дар канали роҳнамо қарор доред. Хеле дар видеои гузашта ваъда карда будам ки дар бораи Самсунг А50 каме маълумот хоҳам дод. хушбахтона имрӯз мо ин телефонро дастрас намудем. ҳоло бошад дар бораи Самсунг А50 каме ба шумо маълумот медиҳам. Самсунг А50 процессораш 8-ядерный, яъне ин ба маъное ки вақте ки шумо ягон команда, ягон функсияро пайдо карданӣ мешавед, ба 8 ядер тақсим мешавад ва зуд корро иҷро мекунад. Экран 6,4 дюйма, вазнаш бошад 162 грамм. Съёмка мекунад Full HD. Основная камера, яъне камераи асосӣ 25 мегапиксел плюс 5 мегапиксел плюс 8, яъне 3 камера дорад. Фронтальная камера, яъне камераи пеш 25 мегапиксел, ки ба фикри ман аз ин беҳтар намешавад. Памят 64 гигабайт, оперативный памят 4 гигабайт. Сама асосияш масалан аккумулятор 4000 мАч. Ту сим карта, хай флеш карта 512 гигабайт қабул мекунад. Ҳоло мекушем, мебинем. Мебинем кани. Ина телефони А50 ҳозир мебинем. ина телефон дар ҳақиқат дизайни хеле хуб дорад, намудашам хеле зебо. ина нигоҳ кунед, 3 камера дорад. чӣ хеле гуфтем? Камераи асосӣ 25 мегапиксел плюс 5 ва плюс 8 мегапиксел. Спичка. Дар гиронда мебинем. ҳангоми гирондани телефон чизҳое ки аз мо талаб мекунад, баъзеашро ба иҷро мерасонему, боқимондаашро пропустит кунем ҳам мешавад. чунки вақти зиёд надорем, баъди фаъол кардани телефон ин корҳоро ҳам метавонем ки анҷом диҳем. Готов. ина телефон. Чӣ хеле мебинем? Мисли дигар телефонҳо хуб аст. Менюаш как обычно, лекин тез кор мекунад. ҳоло мебинем камераашро. дар ҳақиқат камераш беҳтарин. Автофокус дорад. ҳол камераи пешро мебинем. ба камераи пеш ҳам гап надорам. дар ҳақиқат камераи базеб. масалан Honor 9 Lite ҳам телефони бад нест. худам ҳаминро истифода мекунам. касоне ки харидорӣ бошанд, то охири ҳамин моҳ дар ҳамин телефон скидка рафта истодааст. метавонед нархаш 11000, доставкаш бепул. метавонед ба рақами дар рӯи экран буда муроҷиат намоед. акнун ба телефони Samsung A50 мегузарем боз. ин телефон дар мағоза нархаш Этот аппарат стоит 19 990 за 64 гига, а также почти 24 990 за 128 гигов встроенной памяти. дар мо бошад 17490 рубл, яъне 64 гигабайт. боз аз ин намуд ҳаст Samsung A50 128 гигабайт. чунин телефонҳо дар магазин 25000, яъне 24990 рубл меистанд. дар мо бошад 21290 рубл. агар хариданӣ бошед, метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат намоед. дар коробкааш мебинем чӣ дорад. дар коробка зарядник, кабел USB, наушник доштааст. дар комплекташ намин се чиз, як сим барои мондани сим-карта. ин сим. дар комплект намин чизҳо ҳаст. ба монанди ҳамин моделҳо дигар моделҳои навро ҳам дорем. агар харидорӣ карданӣ бошед, метавонед ба мо муроҷиат намоед. мо ба шумо бо нархҳои дастрас пешниҳод менамоем.
аз нархҳои мо аз магазин хело фарқ мекунад. Телефонҳо бошанд, телефонҳои оригинал ягон камбудӣ надоранд. Мана бародарон харида истоданд. хулоса муроҷиат кунед. оиди кадом телефон дар оянда масалан диданӣ бошед, дар комментария нависед. мо иншоаллоҳ вақт ёфта дар бораи ҳамон телефонҳо ба шумо маълумот медиҳем. дар паноҳи худо бошед. хайр дӯстон. салому алайкум дӯстони азиз. мо ҳамин телефонро фармоиш дода будем, то ҷои кори мо омада расид ва ташаккур мегӯем ба бародар Мубориз канали роҳнамо ва ба бародар Ҳабибулло канали Голос Мигранта, ки дар якҷоягӣ бисёр фаъолияти хуб карданд ва ғамхорӣ барои мо муҳоҷирон карданд ва бо нархи арзон, дастрас ва нисбатан арзон аз дигар мағозаҳо барои мо пешкаш карданд ва шикали ки мебинем телефон дар ҳақиқатан оригинал ҳаст, сифати хуб дорад, дисплеёш боқувват аст, наушник дорад, боз зарядникҳо, боз ҳуҷҷатҳояш ҳам ҳаст, як соли дигар гарантия аст ва бори дигар ташаккур мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем аз ин телефон харидорӣ намоед. Ташаккур.